агар бо хабари пас мусаллаҳи Шалои Гулхоҷа ҳастам, бо тозатарин сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ва баъд аз 2.5 соати дигар ҳамаи шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ мунтазирем. Мақомоти Тоҷикистон аз Туркия истирдоди 2 фаъоли боздоштшудаи гурӯҳи 24-ро дархост кард. Инам дар ҳолест ки Туркия чанди пеш истирдоди ин 2 фаъолро барои 3 моҳ ба таъхир гузошта буд. посухи қотиёна медиҳем. Дональд Трамп гуфт ки Башор Асад барои ҳамлаи кимиёвиаш дар Сурия баҳои гарон пардохт хоҳад кард. боз ҳамла ва боз қурбонӣ дар вилояти Ҳирот бар асари ҳамлаи навбатӣ чанд тан куштаву кӯдакони зиёд ҷароҳат бардоштанд. вақти хуни ту ҷони чандин нафарро наҷот мебахшад. дар Тоҷикистон нафарони зиёде мехоҳанд ҳамчун донари хун бошанд. барои чӣ? гузориши муфассалро дар ин бора дар барномаи мо тамошо кунед. домод бошад, ятим бошад, ин аст тренди нав дар вилояти Хатлон. агар ҷузъиёти навро мехоҳед бифаҳмед, пас дар барномаи хабарии радиои Озодӣ моро ҳамроҳӣ кунед. баъд аз 2.5 соат дигар дар Озодӣ видео YouTube мо шуморо мунтазирем.